Давоми 9 моҳи соли ҷорӣ дар ҷамоати ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров беш аз 50 ҳолати даст ба ҷиноят задани сокинон ба қайд гирифта шудааст, ки аз ин шумора зиёда аз 30 ҳолатро ҷинояти қаллобӣ ташкил медиҳад. Дар ин бора Бахтовар Ҳомидзода, нозири минтақавии ҷамоати ёва, зимни баргузории ҳисоботи нозирони минтақавӣ иттилоъ дод. Вай таъкид кард, ки сабаби зиёд шудани ҷинояти қаллобӣ дар ин давра аз ҷониби як нафар содир шудани якчанд ҷиноят мебошад. Зеро дар асоси гузарондани корҳои профилактикӣ маълум гардид, ки як сокини ҷамоат ба 10 адад ҷинояти қаллобӣ даст задааст. Шаҳрванд Расулов Аслиддин аз маҳаллаи Қорибо 10 ҳолати қаллобиш ба қайд гирифта шуд. Аввал падараш омада ба мо муроҷиат кард, ки беноми нишон кунӣ шуд. Аслиддин мо аз шаҳри Душанбе муайян карда ҳамин шабона овардем аз шаҳри Душанбе. 10 ҳолати уҷи қаллобиш аризаи шаҳрвандона ба қайд гирифта нисбаташ уҷи барои қарори қонунӣ қабул кардан ба шӯъбаи тафтишот гузаронида шуда, айни ҳол тафтишот пешакӣ давом дорад. ҷиноятҳои қаллобӣ ин сӯи истифода аз боварии як шахси дигар мебошад, ки имрӯзҳо дар ҷомеа бисёр ба мушоҳида мерасад. Тибқи иттилои нозири минтақавии ҷамоати деҳотии ёва, аксари ҷиноятҳои қаллобии таҳлилшуда дар мавриди омода кардани ҳуҷҷати ҳарбӣ ба қайд гирифта шудааст. Яъне шахсе, ки ба ин ҷиноят даст мезанад, худро ҳамчун корманди ягон мақомот муаррифӣ карда, барои дастрас намудани ҳуҷҷати ҳарбӣ аз сокинон маблағи пулӣ талаб мекунад, аммо баъди ба боварии як шахс даромадан маблағро мегираду бедарак ғайб мезанад. Ин гуна ҳолатҳо ба ҷинояти қаллобӣ дохил мешавад, ки сокинони ҷамоати ёва соли ҷорӣ зиёд ба он рӯбарӯ шудаанд. Барои артиши хизмати ҳарбӣ аз ҷомоати ғозиён мо як шахси муайян кардем, худро корманди коррупсия эътироф карда аз бисёри шаҳрвандон маблағи пулӣ барои тайёр кардани билети ҳарбӣ. Ба фикрам хато накунам 22 ҳолат буд. Мо муайян кардем. Худро корманди коррупсия баён карда аз шаҳрвандон маблағи пулӣ мегирад, не ки ба даст фаромад нисбаташ парвандаи ҷинояти бо моддаи 247 кодекси ҷинояти инсон оғоз карда шудааст. Парванда ба суд фиристода шуда буд. ҳисоботи нозирони минтақавӣ дар ҷамоати ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар асоси як лоиҳа баргузор гардид, ки он аз ҷониби Ассотсиатсияи миллии занҳои соҳибкории Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо шӯроҳои ҷамъиятии вилояти суғд ва шаҳру ноҳияҳо амалӣ карда мешавад. Лоиҳаи мазкур бо дастгирии Созмони амният ва ҳамкории Аврупо маблағгузорӣ карда мешавад. Дар мулоқот ҳамчунин сардори гурӯҳи шӯрои ҷамъиятӣ оид ба мусоидати ҷомеаи шаҳрвандӣ ба ислоҳоти милитсия дар назди Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон Абдумаҷид Калонов, муовини директори иҷроии Ассотсиатсияи миллии занҳои соҳибкории Тоҷикистон Фирӯза Маҳмудова, нозирони минтақавӣ ва раисони маҳаллаҳо иштирок намуда, оиди пешгирӣ ва бартараф кардани ҷинояткориву амалҳои номатлуб фикру ақидаҳои худро гуфтанд. Мавзӯи дигаре, ки дар ин мулоқот аз ҷониби масъулин баҳс гардид, ин ба қайдгирии шиносномавӣ буд. Таъкид гардид, ки дар ин давра 320 ҳолати ҳуқуқвайронкунии сокинон ба қайд гирифта шудааст, ки аз ин шумор 118 ҳолат маҳз аз ҳисоби ба қайдгирии шиносномавӣ мебошад. Масъулин гуфтанд, ки ин рақам дар муқоиса ба дигар шаҳру навоҳии вилоят зиёд буда ташвишовар аст. Дина дар шаҳри Испара будем, инҷо ҷанҷолҳои оилавӣ зиёд будааст. Мо дар тааҷҷуб монем, аз рӯи хулосаронии худмон мо фикр мекардем, ки дар Испара ҷанг несту ҷанҷол нест. нисбати дигар ҷамоатҳо зиёдтар ҷанҷоли оилавӣ будааст. Мана ҷамоати ёва яъне режими шиносномавӣ айнан ҳамон гуфтаги шумост такрор шудааст, яъне ки имрӯз бояд ҷомеа дар бораи проблемае ки имрӯз дорад аз милитсия бо милитсия ҳамкорӣ карда баҳри пешгирии он яъне фаъолият кунад. масъулин таъкид карданд, ки ташкил ва баргузории чунин вохӯриҳо имкон медиҳад, ки пеши роҳи ҷиноятсодиркунии сокинон гирифта шавад. Ҳамчунин таъкид гардид, ки ин гуна мулоқотҳо барои саривақт ошкор намудани ин ё он ҷиноят мусоидат хоҳад кард. Мақсади асосии мо алоқаи зич шаҳрвандон бо кормандони милисия мебошад баҳри ошкор кардани ҷиноятҳо, алалхусус ҷиноятҳои раванди экстремистӣ, террористӣ дошта, ҷиноятҳои вазнин мебошад. мо таклифу пешниҳодҳои шаҳрвандонро гӯш карда бо онҳо ҳамкории зичро давом медиҳем.
Суҳбати нозирони минтақавӣ дар ҷамоати ёвии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров беш аз 1 соат давом кард. Дар он масъулин ба ҷуз аз баррасии муаммоу мушкилии сокинон, ҳамчунин пешниҳоду дархости онҳоро дар мавриди пурзор намудани фаъолияти кории милитсия бо ҷомеа ва пешгирии ҷиноятсодиркунӣ қабул намуданд. Ҳадафи асосӣ ин пеш аз ҳама пешгирӣ намудани ҷиноятҳо ва саривақт ошкор намудани камбудиҳо мебошад. гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.